Шумо кӣ будем? Хайрдини бозор. А, Хайрдини бозор. Кам кам менавохтена? Ҳам менавозам, ҳам мехонам. Саломат бошед. Ози ма рӯйхат дорем, акаҷон, моро муаззаф кардиан. Рӯйхат агар номи шумо боша, ака, Қабул. мо шуморо дохил мекунем. Набоша, аз соли 2026 меем, мегирем. Мешава, ака? Қабул. Боз ман номи шуморо мебинам. Мумкин нест, ака, шумо дидан. Ман худам мебинам. Ман худам мебинам рӯйхата. Шумо дидантон мумкин нест. Қабул, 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 додарҷон. Ози, ози. Не, усу нарен, ака, усу нарен. Ҳами тараф, ҳами тараф, акаҷон. Не, қабул, додарҷон. Дар соли 2026 яке нафарое бошанд, ки шумо даъват кунанд ба бигӯянд, ки мухлис бошанд, вазъият мухлис бошанд, Аҳа. қабул. Бепул мерем? Мерем. Бо гуфтан, ҳамин Хайрдин бозор ягон ҷо бепул намеравад. Не, хато када гуфтагӣ. Мере, на? Саломат шуд, ки номи шумо нест. Чӣ суруд месароен шумо? Номи сурудтон? Э, худо мегум, ҳамин санам ки боша. Ҳамира мехонем? Ин суруд кӯҳна ку, ака. Нав ки боша. Чале? Ҳозир замон. Бозхона бозхонӣ кардем. Ҳамин сарояндаҳо ҳамаш бозхонӣ мекунанд, ягон суруди нав намекунанд, ака Хайрдин. Мардум ба даҳни ҳамалу ҷалб рафтеса. Бараба айсар кардам. Акаҷон, шумо ай тараф наместем? Ай тараф ки намебардора? Ака, акай Хайрдин, чӣ ба суруди нав накардем? Кадагиам дору бо. Боз ё суруди кӯҳна мехонӣ ози? Ҳола ки мебинам, чор суруда вибрат накардам уша. Боз чор суруд овардагем. Ку як ча бихонен, ака. Як суруд ча бихонен. Ихе наметонед, чо вай, зинда, зинда. Лаби бом шиштагӣ. Баланд, ака, баланд. Баланд, ака, ҳам як як. Не, қабула, додар. Ха, чор мисра, ака. Гуфтам ку. Ха, ду мисраша бихонем. Ина, дар лаби бом шиштагӣ ки боша, киртачакам ёракӣ ки боша. На, чор мисра шуд. И ду мисра буд, ака. На, чор мисра, я як ам припевшам я. Шумо фалак хонда метавонед, ака? Не. Ям чор мисра фалак бихон, марама бидорен, ака. Не, ба худо, фалак хонда намешавад. Шашмақом чӣ? Шашмақом хонда наметавонед? Эстрад вариантам. Як та эстрада бихонем, марама бидорен, ака. Тамом. Як та эстрада бихон, тамом. Қабула, қабула, мон биям. Бача ки. Биё, ака, як та эстрада бихон, ака. Ами мухлисо роҳат кунанд, ҷа мардум ҳама фаҳмист, як та бихон, ака. Намешавад, додарҷон. Намешава, ака. Хая, чор мисра ҳамҷа бихонам, намешава? Худо бихонам. Ох, ма, ака, ма наметавонам, овоз надорам, ака.